салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси Хурсанд топ хабарҳои варзиширо мегӯяд. оғоз мекунем. бозиҳои лигаи миллатҳо мисле ки зур паси сар мешавад. дастаҳо гӯё ки дар чемпионати ҷаҳон бозӣ мекарда бошанд ки барои ба даст овардани ғолибият ҷонфидоиҳо мекунанд. мунтахаби ҳолланд ки чанд соли охир дар мусобиқаҳои ҷаҳонӣ он қадар натиҷаҳои хуб надорад, аммо мо инҷо далеле дорем ки кулли пешравиҳои охири мунтахаби мазкур аз як нафар вобастагӣ доштааст. баъди баргашти Луи ван Гал ба курсии сармураббигӣ, мунтахаби ҳолланд ҳамагӣ 11 бозӣ гузаронид ки дар масири ин 11 майдондорӣ онҳо ягон маротиба ба шикаст мувоҷеҳ нашуданд. дар бозии навбатии мунтахаби ҳолланд ки дар лигаи миллатҳо рост омад, ҳарифашон мунтахаби Уэльс бо сарбонии Гарет Бейл буд. дар ин бозӣ то дақиқаи 90 нидерландҳо бо ҳисоби 1-0 пешсаф буданд, вале дар дақиқаҳои 92 бозингарони Уэльс тавонистанд ки ҳисоби бозиро баробар намоянд. хулас хурсандии футболбозони Уэльс дар масири 95 дақиқаи бозӣ ҳамагӣ 2 дақиқа буд, чун дар дақиқаи 94 баъди 2 дақиқаи голи уэлсиҳо футболбози ҳолландӣ Ваут Вегорст голи ғалабаоварро зад ва ҳамин тавр дастаи Ҳолланд ғолиби рақобат шуд. гап сари он аст ки вақте Ван Гал ба мунтахаб омад, дар 11 бозии гузаронидааш дар 8 ғолиб ва ҳамагӣ дар 3 бозии дигараш мусовӣ кардааст. агар шумо аз ин чиз бештар огаҳӣ дошта бошед, пас медонед ки Луи ван Гали 70-сола аз бемории саратон азият мекашад ва ба ин нигоҳ накарда ҳоло вазифаи калони сармураббии як мунтахаби пурқудратро бар уҳда дорад. мо саратон як су дар 28-солагиамон аллакай пир шудем гуфта кӯдаконро кор мефармонем. ҳамшаҳригарӣ бемории башарият будааст. касе куҷое равад, аввал одамони худро мебарад. ҳолландиҳо инро аллакай замони сармураббигии Роналд Куман дар Барселона исбот карда буданд. акнун инро боз Эрик тен Хаг идома медиҳад. ӯ вақте бо Манчестер Юнайтед шартномаи ҳамкорӣ баст, мавзӯъҳои трансфер атрофи футболбозони ҳолландӣ боз мешавад ва футболбози навбатие ки бояд ба сафи Эрик тен Хаг пайваст шавад, ин плеймейкер ё нимҳимоятгари дастаи Барселона Фрэнки де Йонг мебошад. ҳатто Тен Хаг ваъда додааст ки дастаро атрофи ӯ месозад ва ӯ бозингари хеле лозимӣ барои МЮ мебошад. аллакай мутахассиси мазкур бо собиқ шогирдаш дар алоқа буд ва тибқи иттилоъҳо ӯ Де Йонгро бовар кунонид ки дар ин даста ба пешравиҳои зиёде ноил мегардад. дастаи Манчестер барои ин футболбоз 60 миллион евро ва 20 миллиони дигар ба сифати бонус пешниҳод намудааст. инро пойгоҳи хабарии Марка расонаӣ кард ва тибқи иттилои ин пойгоҳ ҷониби Барселона низ барои фурӯхтани футболбоз розигӣ доданд, то аз ҳисоби маоши Де Йонг тавонанд гузаришҳои дигарро дар ин равзана амалӣ намоянд. агар ба натиҷаҳои Фрэнки назар афканем, дар ин мавсим умедбахш набуданд. ӯ дар 46 бозие ки бо пираҳани бошгоҳи каталонӣ рӯи майдон баромад, ҳамагӣ 4 гол ва 5 партофти головар анҷом додааст ки ин дар сатҳи дастаҳои гранде ба монанди Барса ва МЮ нест. хулас дастаи Манчестер ки атрофи Де Йонг сохта шавад, барои мухлисони МЮ тавсия медиҳем ки гузаред аз баҳри ҳамун Роналду, равед ба Париж. барои Зинедин Зиданро розӣ кардан, ПСЖ президенти Фаронса Эммануэл Макронро пеш даровард. Макрон ки яке аз сабабҳои боқӣ мондани Мбаппе дар ПСЖ гашт, ҳамакнун хостори он аст ки дар курсии сармураббигии ин даста Зинедин Зидан фаъолият бибарад. ба иттилоъе аз ӯ пурсиданд ки ҳоли ҳозир ҳамагон дар мавриди омадани Зидан ба ПСЖ ҳарф мезананд. шумо бо ӯ дар ин мавзӯъ суҳбат кардед? оё барои шумо аҷиб нест ки омадани Зидан ба ПСЖ ин як қадами дигар барои рушд ёфтани футболи Фаронса мегардад? Макрон ҷавоб додааст ки ман шахсан бо Зидан дар ин масъала гуфтугӯ накардам, вале ман аз фаъолияти Зидан ҳам ба сифати футболбоз ва ҳам ба сифати мураббӣ лаззат мебарам. мо ҳамаамон мехоҳем ки дар чемпионати Фаронса варзишгар ва мураббии бо истеъдоде ба монанди Зидан кору фаъолият намояд ки қудрати 3 маротиба чемпион шудан дар Лигаи чемпионҳоро дошта бошад. дастаҳои мо дар гирифтани ин ҷоиза қашшоқтаранд ва ин корро зуд ба роҳ мондан лозим меояд. ба хотири рушд ёфтани футболи Фаронса ман хеле зиёд мехоҳам ки ӯ ба Фаронса баргардад ва калонтарин бошгоҳи мамлакатро чемпион намояд, гуфтааст Эммануэл Макрон. ПСЖ дастаи ба қавле доно аст. президентро дар корҳои бошгоҳ ба сифати ба истилоҳ таға истифода мебарад. ахиран онҳо бо ҳамин тағабозӣ чемпион мешаванд.
ахиран баъди кашмакашиҳои зиёд Усмон Дембеле аз Барселона меравад. Футболбози бо маҳорати фаронсавӣ як умр аз рӯи интизомаш пушти дар мемонд. ҳамин хислати аз хоб дер хистан, ба коргоҳ дер рафтан, аз дарс кафо мондану дар тӯю маъракаҳо аввалин шуда расидан дар баъзе одамон абадӣ аст. ӯро намешавад ислоҳ карда. агар ёдатон бошад, Дембелеро барои ин амалаш чандин маротиба ҷарима ва ҳатто аз бошгоҳ пеш аз муҳлат ба истеъфо равонаш кардани буданд. аммо Дембеле ҳамун Дембелеи порина боқӣ монд. ҳамин зимистон низ чунин мушкилӣ бо дастаи Барселона дошт ва ҳатто муҳлат доданд ки муддати 10 рӯзи дигар ҷои худро пайдо кунад. ин ҳам гузашт ва Дембеле дар Барса боқӣ монд. акнун шартномаи футболбоз дар арафаи хотимаёбист ва пойгоҳи хабарии Миррор иттилоъ додааст ки Дембеле ахиран хулоса баровард ки аз Барселона меравад. футболбоз ин тобистон дастаро тарк мекунад ва барои ба даст овардани ӯ дастаҳои ПСЖ ва Челси муддаӣ ҳастанд ки баъдан маълум хоҳад шуд. ҳатто мишмишҳо аст ки Усмон аллакай хулосаи худро баровард ки бо собиқ самураббии худ дар Боруссия Дортмунд Томас Тухел ҳамкорӣ мекунад. футболдонон мегӯянд ки Дембеле ҳеҷ гоҳ бо иерархияи Барселона ром нашуд ва ҳамеша ба сатҳи интизоми паст ва надоштани ҳолати хуби ҷисмонӣ ҳамон яке аз пуреътибортарин футболбоз буд. агар Тухел ба ӯ як маротибаи дигар бовар кунаду Дембеле ҳам ба ин мутахассиси олмонӣ эҳтиром гузорад, пас метавонад ки ба ҳолати хуби варзишиаш баргардад. ба ин восита онҳо ба Барселона исбот мекунанд ки чаро Дембеле дар бошгоҳи каталонӣ маблағи хеле зиёд мегирифт. шояд ин ақидаҳо дуруст бошанд ки Барселона барҳадар ба Дембеле маблағи калон барои маош пардохт намекард. ин футболбоз бо чанде аз хислатҳои на он қадар қобили қабулаш муносибаташро бо каталониҳо бад кард. Челси агар ягона шикасташ имсол аз президентӣ рафтани Роман Абрамович бошад, дуюм шикасташ ба Дембеле бовар кардан аст. Томас Тухел аз харобӣ қариб тамом шуд. бо Усмон Дембеле аниқ мемурад. душмани Карим Бензема футболбозро барои соҳиби ҷоизаи туби тиллоӣ шудан арзанда донист. собиқ бозигари мунтахаби Фаронса Матео Валбуэна нигоҳ накарда ба ҷанҷоли хеле калонашон дар мавзӯи пахши наворҳои фаҳшомез ва паст задани обрӯву эътибораш аз ҷониби Карим Бензема ҳамону футболбози Реалро арзандаи туби тиллоӣ донист. Карим яке аз он 5 нафаре буд ки Валбуэнаро барои пахши як навори фаҳшомез бо иштироки ӯ ба қавле шантаж карда буданд. Бензема чанд вақт пеш барои бегуноҳии худ ба суд номаи эътирозӣ навишта буд. Валбуэна бошад имрӯзҳо аз он мегӯяд ки таърихи мазкурро аз хотирааш пок кардааст ва ҳамчунин Карим Бенземаро арзандаи ҷоизаи туби тиллоӣ медонад. номардӣ мешавад агар бигӯям Бензема арзандаи туби тиллоӣ нест. ман дар мавриди футбол алоҳида гап мезанам, дар бораи берун аз майдон алоҳида. инҳо мавзӯъҳои гуногунанд. баъди ин қадар сол ман зиндагиро аз вараки нав сар кардам. ман ғаму ғуссаро зуд аз худ дур мекунам. он рӯзҳо бадтарин рӯзҳои зиндагиам буданд. ман мехостам ки карьераи футболиамро дигар хел ҷанбаст кунам, вале бо хати сиёҳ тамом шуд. ин ҷанҷол ҳам карьераи футболӣ ва ҳам зиндагии шахсиамро вайрон кард. аз ин рӯ ман зиндагиро аз нав шурӯъ кардам ва намехоҳам дар бораи гузашта фикр кунам. Карим Бензема воқеан имсол барои ҷоизаи мазкур берақиб аст, гуфтааст Матео Валбуэна. ба ҳамин тамом, то дидори навбатӣ, хайр.